ногуфта намонад. ин нарх барои нафарое ҳаст ки айрои ҳамин видео меоянд. Чорта телефон барои шумо падаркай. Видеоро то охир тамошо кунед, барои шумо мефаҳмонам ки чӣ хел соҳиби падарка мешавед. Дар магазини Realphone потоки нави телефонҳо омадагиянд. Телефони Itel A70 ва телефони Camon Chill Pro 5G. Телефони Itel A70 қариб бисёриётон мешиносед ки қариб 6-7 моҳ пеш ай телефон дар 1000 дона мерафт. Ин телефон нархш дар магазини Realphone ба нархи 8490 рубл метавонед харидорӣ кунед ки расветкаи сабз, кабуд ҳамаи намуди расветкаш аст ва ҳама расветкаи популярнаш расветкаи сиёҳш аст ки дута камера, якта спичка дорад ба телефонҳои iPhone и телефон монандай. Ва телефони дигари бошад телефони Tecno Camon Chill Pro 5G аст ки се намуд расветкаш аст, расветкаи кабуд, сабз ва расветкаи сиёҳш аст ки нархи телефон арзон буд бо арзонтар шид. Ин телефон хубиша чия ки экрани телефон 144 Гц кор мекунад, плавн экран худтон бинен ва баҳои ки бадан худаш меарза ё ки намеарза. Як кнопкае дорад ки ин кнопкаш якчанд функсияро дар телефон иҷро мекунад. Бо ҳама плюс хубиш чия ки дар дохили об IP69 защита дорад ки бепарво метавонед ки дохили обдан истифода кунед. Батарейкаш боша 5200 мАч мешавад телефонро. Нархи телефон боша дига 22500 рубл неметавонед ки ба нархи 21490 рубл ай магазини Realphone ҳамин телефонро харидорӣ кунед. Ногуфта намонад. ин нарх барои нафарое аст ки айрои ҳамин видео ана ки ҷои қизиқ фаҳмиш кардем барои шуморо бигем. Ида 4 телефон падаркай. Нафарое ки магазини Realphone телефон харидорӣ мекунанд, соҳиби ин хеле падаркаҳо мешаванд. Дар дохили падаркаҳо ҳастай наушник, повербанк, мошинка, наушники калон ҳастай. Чи аксессуорие ки дар магазини Realphone мебинед, ҳама ҳамин аксессуорҳо ҳастай. Бо плюси 4 дига телефон ҳаст ки телефони Redmi A3X ва телефони Tecno Spark Go 1. ҳамин телефонҳо метавонед ки насиби хирд бигардад. Худо хоҳад на заправка карда се ман нишонте. ин телефони Redmi A3 памяти 64 ГБ. Худо хоҳад заправка мекунем ва дар дохили ҳамин барабанак меандозем. Худо хоҳад мебинем ки насиби кадом клен мешавад. Хоб бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Мана як телефон харидорӣ мекунӣ, полиша полни расчёт мекунӣ, 100% полни пул расчёт мекунӣ, гарантии тамомаша менависанд, 100% мегирӣ, баъд дар дохили боша якта падарка мегирӣ дар насибат ки чизе ки биромад. Оли ака зурмон ба ӯ хонаҳо, ба ӯ калитои мошин нарасидесай. Метавонед худат соҳиби телефони бепул шавӣ. Рақамҳо боша дар рӯи экран барои заказ кардан, доставка боша ҳамаи тараф дорем.